Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренутон созай омаден хушомаден бардурои азиз сразу ядона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмон бошен айбари боло бигзарен. Дӯстони азиз гӯшкунед ки дар имрӯза навор чӣ рӯй кардаген ва чира гап мезанам леки бо диққат гӯшкунед. Мошини гурзавои КамАЗ астай, ВАЗ 2110 молодёжни астай, мошини Нива Шевролет астай бардурои азиз. Мошин камтар бисёр рӯй кардаген бо диққат гӯшкунед. Хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Вахш, ноҳияи Ёвон ва шаҳри Кӯлоб. Квартираҳои арзон имрӯз камтарак рӯй кардаген бардурои азиз. Квартираи арзон сар мешавад шаҳри Истиқлол ва қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 58000 сомон ай ва се комната квартира 120000 сомон ва дигар чизакҳои арзонам рӯй кардаген. Видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар WhatsApp ма бинависен, ман реклама мекунам. Амя дона лайки бепла бижихен касе меҳмон бошен дар канали мо. Гуфтам ки айбари боло бигзарем, подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дар аввали видео гуфтам ки хона, замин, квартира рӯй кардаген, мошин рӯй кардаген. Аёдам биромадай ки бугун велосипедам рӯй кардаген. Хай бардурои азиз, ина дар якм эълон ами велосипеди фасона гап мезанам. Не ки велосипеди зурай бардурои азиз, бо диққат мара гӯш кунен. Велосипеди фурӯши оригинал ба қувватай ҳама ҷош 100% кор мекунад. Скоростной аст, скоросташ ҳам кор мекунад. Ходиш сабукай, зинаш мулоимакай. Балонош навай, рамаш варид надора, мегири фақат ҳай мекунӣ тарафи бозора ё тарафи магазин, мисол ягон чи харид кардан ё барои мисол кататса мегири ва хая гирди шаҳра то мехӯри. Адрес бардро шаҳри Бохтар. Шаҳри Бохтар яъне ки пештара Қурғонтепа. Касе ҳамин велосипеда бихара, ана вилояти Хатлон доставкаш бепул ай соҳибаш гуфт бардурои азиз. Нархша 1300 сомонӣ мега. Чӣ хел нархи арзон бешухӣ меарза. 1300 сомон. Пули урусӣ қати 7840 рубл мешидай. Номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада велосипеди арзонака бихарем бешухӣ. нархи зурай. дӯстони азиз, касе дар хонаи арзон дар корай, фақат канали мара тамошо кунен. WhatsApp да нанависен, илтимос мекунам ки мисол маро ина мекунам ягон хонаи арзон боша, фақат канал да мемонам. бардурои азизам, хонаи десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, пишти заправкаи Фирӯз, айраи Калон 100 метр дуртар. 4 сотиқ заминда д дар хона кардагӣ, ба ният дар дуруншай, ремонти хона миёнай, обсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош техпаспорт дора, ошхона ва ҳуҷҷатхонарам доштай. еди хона маҳкамай. дӯстони азиз, ҳамин хонае ки мебинен, ҳамин 3 сомон мети корвон мерай. ин бозори корвон айку ҳамин 3 сима раҳ будай бардурои азиз. То корвона 3 сомон мети мебарата. Мисол бо аюснам мумкин 3 сомон бити то хонара биёрата. ай сабабе ки сумшон дар кора бардурои азиз арзон фурӯхтесан. нархиш 180000 сомонӣ мега. 180000 сомон. хонаи фасони хушрӯ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. чӣ хеле гуфтам? 3 сима раҳай то корвона. пули урусӣ қати 1,900,000 рубл мешидай. сомонӣ қати 180000 сомон. ина марҳамат, касе хонаи арзон кофте сабден, марҳамат занг бизанен, биген ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумо да арзон мекуна. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг биза. компания кай Шамзин, компания буваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия, собиқаи кори 10 сола дорад. компания кай Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занен, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. касеро мефора ки видеои мара тез тамошо куна, лайка биҷиқа ва подписатсия куна дар канали ма. дӯстони азиз,
خانه دسن سروشنیای با دقت گوش کنین بردروی عزیز. سروشنی خانه فروشی قرار دارد در شهر ایسور بالای کانال ای بازار کلان 1 کیلومتر دورتر بوده. شهر ایسور 5 سوتیق زمین ده در خانه کردگی کوخنی بانیا در درون شای ремонт خانه замонавӣ кардагӣ овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош бо маслиҳатай халадени консонераш места бо дар бари хона ҳоҷатхонарам доштай кӯчаи ободай сентрай мега нарша бардрои азизам ана 250,000 сомон мега 250,000 сомон касе харидор бошен арзон мешава пули урусӣ қати 1,505,000 рубл мешидай номерои телефонаш аст занзда хонаи арзонаи шаҳри ҳисор бихарен. دوستانی عزیز ماشین دستین گروزاوی کاماز سالی برآمدش 1991 سوزشوارش دیزل موتورش رادنوی خچای коробка механик حجت داره بالونش 80%. آدرس نوحیه قبودیون بردروی عزیز نرخش 75,000 سومان میگه ارزان میشوه یا با مرسدس یا با تویوتا هم باشه علیش میکنه پولی روسی خطی 450,000 روبل میشیده. مرحمت کسی در گروزاوی کاماز در کره هم فروشی عملیشی نمره تلفنش ایما واتساپ داره زنگزده معلوماتی پراتر بگیرین. دوستانی عزیز انا ماشین فروشی لادا واز 2110 мебошад соли баромадаш 1999 сӯзишвориш бензин абё мотораш 1.6 простой коробка механик ҳуҷҷатош тамом шудагӣ адрес ноҳияи рӯдаки дабдай нарша бардорои азиз 10,000 сомон мега касе харидор бошен бо муомила дора пули урусӣ хати 6,320 рубл мешидай 6,320 рубл пули тоҷикӣ қати 10,000 сомониш гуфтак бугӯ ноҳияи рӯдаки даид бардорои азиз касе харидор бошен номерои телефонаш ватсап дора занг зада ана лада ваз 2110 бихарен солиш 1999. دوستانی عزیز سروشنا ماشین فروشی نیوا شیورالت بوده سالی برآمدش 2005 سوزشوارش بنزین ابیا موتورش 1.6 16 کلاپана мотори приора задагиай коробка механик балонош созай запаскарам дора мошин айучот снимат кардагиай адрес бардро ана Ярославский област Переславский залез нависагиай хай мисол бо маълумотша дар бар экран нависагим соҳиби мошин мега ки срошни пул дар корай нарша 150,000 рубл мега 150,000 рубл пули тоҷикӣ қати 25,170 сомон мешава 25,170 сомон пули урусӣ қати 150,000 рублш гуфтак бугӯ дута номерои россияша мондагим номерои поёнгиш имо ватсап дора занг зада ана нива шеоралита бихарен солиш 2005. دوستانی عزیز بسیار می‌نویسند که از ناحیه وخش یگان خانه ارزان شوه بمونین بردروی عزیز این یک خانه ارزان مدارایی کردگیم با دقت گوش کنین انا سوتیقش بسیار تره و انا نرش هم ارزانه با دقت گوش کنین این خانه دستین قرار داره در ناحیه وخش 20 سوتیق زمین ده 3 در خانه قطعی ویران کردگی تاگی ویران подвал داشته ремонти хона коробкаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош бо маслиҳатай мактаб магазин масҷид наздикай хона ҷои зурдай бардорои азиз нархиш 200,000 сомон мега 200,000 сомон касе харидори аниқ бошен арзон мешава пули урусӣ қати 1,200,000 рубл мешидай номерои тоҷикистоншам ҳастай номерои россияшда имо ватсап дора занзда хонаи арзона аз ноҳияи вахш бихарен. бардорои азизам ин хонаи десен хонаи фасони зурайне ки проект чанд фасонай ва ҷошам ҷои хубай бо диққат гӯш кунен ин хонаи десен қарор дора дар ноҳияи ёвон 8 сутиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ҳамом дар друншай хонара ба пенаблок вардоштагиян хона ремонт дора овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100% мактаб магазин наздикай хона бардорои азиз ҷои зур даҳайне ки ай сабабе ки пулшон дар корай нарша арзон гуфтесай нархиш 175,000 сомон мега
нархи зур не ки 175000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. пули урусӣ қадди 1,50,000 рубл мечидай. номерои телефонаш ҳаст. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи ёвон бихарен. бисёре бардору гуфтабуданд ки шаҳри Кӯлоб хонаи заминӣ арзонтар бимон. гап нест бардорои азиз, бо диққат ина гӯш кунед хонаи арзона. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, айраи Калон 400 ё 500 метр дуртар будай. 5 сотиқ заминда 3 дархона қадди кайлдори калонаш кардагӣ, веранд дора, тагиш падвалай. ҳамом дар друншай, ремонти хона коробка, свеч ҳастай, овша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош қарори замин дора мега. нарша бардорои азизам 58000 сомон мега. дар шаҳри Кӯлоб хонаи арзон 58000 сомон. касе харидор бошен муомила мешава мега. пули урусӣ хати 350000 рубл мешидай. номерои бологиш имо дора, номерои поёнгиш номерои Россияше WhatsApp дора. касе дар хонаи мисол арзон дар кораи шаҳри Кӯлоб занг зада маслиҳат кунед. бачаёча хоб набараки мегзарем ба як квартираи арзони дига. ин квартира десен қарор дорад дар вилояти Суғд, шаҳри Истиқлол. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 68 квадратни метр дар якум микрорайони шаҳри Истиқлол будай. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки мактаб ва бозор наздик будай. трезош пластика часпондагӣ будиянд. нархиш 120000 сомон мега, арзон алиш мекадай. пули урусӣ қати 720000 рубл мешидай. харидорои аниқ, номерош номерои Тоҷикистоне, харидорои аниқ зангиш бизанед. хайнам хеле буд бачаёча видеои имрӯза. аз киҷое ки велик, аз киҷое ки мошин, аз киҷое ки хонаи заминӣ, аз киҷое ки квартира рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. маъқул шид нашид ак шеринар барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепла биҷиқен ва касе меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунен. касера мефора ки видеоҳои мара, мисол хонаҳои арзони мара якмин шида тамошо кунен, канал да бардорои азиз подписатсия кунен, лайкам биҷиқен. вақти лайк подписатсияра намеҷиқен, видеои ма шумода намерава. барои ҳамун лайка биҷиқен, касе меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунен. вақти подписатсияра ҷиқиден зангулача мебурад. бардорои азиз зангулачара дар бологӣ монен. вақти мо видеои нава дар шумо мисол мепартоем, сразу шумо бохабар мешавед, медуроем видеои мара якмин шида тамошо мекунед. ва дӯстони азиз гапа бисёр намекунем. касе то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирия фаромӯш накунем. бардорои азиз, хаяка.